худованд харро офариду гуфт: ту аз субҳ то шом бор хоҳӣ кашид ва 50 сол умр хоҳӣ дид. Хар гуфт: мехоҳам хар бошам, аммо бароям 20 сол кофист. ва худованд пазируфт. худованд сагро офариду гуфт: ту нигаҳбони хонаи инсонҳо хоҳӣ шуд ва 30 сол умр хоҳӣ дид. саг гуфт: мехоҳам саг бошам, аммо 15 сол бароям кофист. ва худованд пазируфт. худованд маймунро офарид. гуфт: ту аз шохае ба шохае мепарӣ ва 20 сол умр хоҳӣ дид. маймун гуфт: мехоҳам маймун бошам, аммо 10 сол барои ман кофист. ва худованд пазируфт. худованд инсонро офариду гуфт: ту ашрафи махлуқоти сарвари тамоми замин ва 20 сол умр хоҳӣ дид. инсон гуфт: мехоҳам инсон бошам, аммо он 30 соле ки хар нахост, 15 соле ки саг нахост ва 10 соле ки маймун нахост бар ман бидиҳӣ. ва чунин шуд ки мо 20 сол мисли одам зиндагӣ мекунему ва баъд аз издивоҷ кардан 30 сол мисли хар кор мекунему, 15 сол нигаҳбони хонаи фарзандомон мешем ва 10 сол мисли маймун аз хонаи духтар ба хонаи писар ва аз хонаи писар ба хонаи духтар ва бо набераҳоямон маймунбозӣ карда мегардем.